با تحولات تاجیکستان و جهان من شالگو خوجت تا 15 دقیقه دیگر شما را آشنا میکنم. اینجا استودیوی مرکزی رادیو آزادی است. نخست میبینیم که امروز 24 می کدام موضوع را داریم. ҳамдиягон мегӯянд ду муҳоҷире ки дар амалиёти зидди террористӣ дар Русия кушта шуданд тоҷик ва зодаи ноҳияи овон ҳастанд. ҳомиёни ҳуқуқ бо ишора ба ошӯби ахир дар зиндони ваҳдат раҳоии аъзои боздоштшудаи ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиро талаб доранд. ошӯби ахири таҳия кардаи дуиш дар зиндон ва ҳамла ба узви ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон баёнгари он аст ки аъзои ин ҳизб яке аз ҳадафҳои ҳамла буданд. хонане дардисар хариданд. сокинони ду бинои навсох дар душанбе аз набудани лифт шикоят мекунанд. ширкати сохтмонӣ дар ин бора чӣ мегӯяд? ҳамин ки саҳмгузорон маблағи саҳмгузоришро намеспоранд, ҳамин мо лифт оварда васл карда наметавонем. Кумитаи миллии зидди террори Русия аз анҷоми як амалиёти вижаи хабар медиҳад ки дар пайи он 2 нафар кушта шуданд. ин ниҳод мегӯяд онҳо мехостанд дар макони таҷаммӯи мардуми зиёд ҳамлаи террористӣ анҷом диҳанд. шахсияти кушташудаҳо ба таври муқаддамотӣ муайян гардидааст. тибқи иттилоъ ва шиносномаҳое ки ба радиои озодӣ дастрас шуд, ин 2 нафар зодаи Тоҷикистон ва аз ноҳияи овон ҳастанд. муҳоҷирони тоҷике ки ин 2 нафарро мешинохтанд ва ба даҳшатафкан будани онҳо бовар надоранд ва мегӯянд онҳо аз ҳисоби заҳмати худ дар сохтмон рӯз мегузаронданд. мумин аҳмадӣ гузориш медиҳад. мақомоти тоҷик мегӯянд 2 нафаре ки шаби 21 май дар амалиёти вижаи хадамоти амнияти федералии Русия ё худ ФСБ дар вилояти Владимир кушта шуданд, бо эҳтимоли зиёд шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. хадамоти амнияти Русия ҳуввияти ин 2 кушташударо ошкор накард, вале ба таъкиди онҳо ин 2 муҳоҷир барои ҳамлаи террористӣ омодагӣ мегирифтанд. дар наворе ки Кумитаи миллии зидди террори Русия намоиш дод, дида мешавад ки гӯё дар манзили зисти муҳоҷирон силоҳ вуҷуд дорад. муҳоҷирони тоҷик мегӯянд ин 2 бародарро мешинохтанд ва онҳо сокинони ноҳияи ёвони вилояти Хатлон ҳастанд. шаби 21 май мақомоти Русия ба хонаи дар шаҳри Калчугинои вилояти Владимир ҳамла карданд. қабл аз ҳамла онҳо сокинони биноҳои атрофро ба дигар ҷой кӯчониданд. ба иддаои мақомоти рус гӯё ин 2 нафар ҳангоми муқобилияти мусаллаҳона кушта шудаанд. тасдиқи дурустии ин хабар аз манобеи дигар имконнопазир аст. сафорати Тоҷикистон ин хабарро таҳқиқ мекунад. мақомоти Русия зуд дарбораи чунин амалиётҳо хабар медиҳанд ки ҳомиёни ҳуқуқи инсон ба дурустии онҳо шубҳа доранд. ду созмони ҳомии ҳуқуқи башар барои расидагӣ ба қазияи раҳбарони зиндонӣ шудаи узви ҳизби дар Тоҷикистон маншудаи наҳзати исломӣ ба созмони милали муттаҳид муроҷиат намуданд. аз ҷумла созмони Freedom Now боздошти сиёсатмадорони мухолифи ҳукуматро ғайриқонунӣ арзёбӣ мекунад. ба бовари ин созмонҳо нигоҳдории якҷояи аъзоёни ин ҳизб дар зиндон бо тарафдорони гурӯҳи ба ном давлати исломӣ ба ҳаёти онҳо хатар дорад. матлаби телевизиони настоящее времяро дар ин бора Каюмарсия то тақдим мекунад. سازمان‌های فریدم ناو و هاگن لاولز قرارگاهشان در واشنگتن مراجعتنامه از نام 11 رهبر زندانی حزب فعلا در تاجیکستان ممنوی نهضت اسلامی را به گروه کاری عاید به بازداشت‌های خودسرانه یک نهاد سازمان ملل متحد سپردند. خود درخواستندگان از سال 2015 در زندانند. مقامات آنها را به تلاش تبدلات دولتی گناهکار کردند. حقوقشناسان توسط این مراجعتنامه می‌خواهند خلاصه گروه کاری سازمان ملل را در مورد غیرقانونی بودن بازداشت این سیاستمداران مخالف به دست بیارند. در این مراجعتنامه از جمله تاکید شده است که ماه سپتامبر سال 2015 مقامات تاجیکستان بیش از 12 رهبر حزب حالا در کشور ممنوی نهضت اسلامی را دستگیر نموده آنها را به تلاش ناکام تبدلات دولتی متهم نمودند. این هم در حالی است که به قول سازمان‌های بین‌المللی حقوق بشر مقامات هیچ یک دلیل ثابت کننده را پیشنهاد نکردند. ما به رهایی بلافاصله این افراد از زندان دعوت میکنیم. از نگاه ما زندان به هیئت اعضایان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان خطرناک است. اشوب اخیری تهیه کرده دویش در زندان و حمله به عضو حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بیانگر آن است که اعضای این حزب یکی از هدفهای حمله بودند. از این لحاظ به خاطر تامین امنیت مقامات باید حید و باقی مانده را حداقل در حبس خانگی نگه دارند. جایز به تاکید است که رسا یک سال پیش همین گروه کاری سازمان ملل زندانی نمودن معاون رئیس حزب حالا در کشور ممنوی نهضت اسلامی محمد علی حید و صاحبکار شناخته زید سیدوف را نقض معیار بین المللی حقوق نامید و رهایی بلافاصله آنها را طلب کرد.
وزارت عدلیه تاجیکستان اظهار نمود که تاجیکستان وظیفه‌دار نیست این گونه طلب‌ها را اجرا نماید. ضمناً ولامت ابراهیمزاده همسر رحمتالله رجب یکی از اعضایان زندانی ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ аз мақомот талаб кард ки ӯро аз ҳуҷраи ҷазо раҳо кунанд. иброҳимзода чанд лаҳза пеш ба радиои озодӣ гуфт рӯзи шанбе ба қабули раиси идораи зиндонҳо меравад, агар дар он ҷо ба мушкилаш расидагӣ нашавад гуруснанишинӣ мекунад. мақомоти интизомӣ қаблан гуфта буданд ки раҳматуллои раҷаб бо иттиҳоми риоя накардани қоидаҳои маҳбас ба уҷраи ҷазо интиқол дода шудааст. иброҳимзода мегӯяд шавҳараш чанде пеш сактаи мағзиро пушти сар кард ва вазъи саломатиаш хуб нест. 25 май дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи кӯдакони гумшуда ёд мешавад. солҳои охир дар тоҷикистон ин масъала ҳарчи бештар рӯ мезанад. нашри пайвастаи эълон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва хиёбонҳо ки аз гумшудани кӯдакон дарак медиҳанд боис ба нигаронӣ ва ҳароси бархе аз падару модарон ҳам шудааст. сабабҳои гумшудани кӯдаконро аксарият дар бетаваҷҷӯҳии волидон медонанд ки баъдан солиёни дароз дар ҷустуҷӯи фарзанд гӯшаҳои тоҷикистонро тай мекунанд. зарангези наврӯшов ва барои юсуфӣ дар ин бора гузориш доранд. гулистон 70 ва сокини 44 солаи шаҳри душанбе тақрибан 2 соли ахири умрашро дар ҷустуҷӯи писари он замон 14 солааш сарф кардааст. гулистон 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтарашро танҳо бузург мекунад. писари хурдиаш орзуи 14 сола дар як субҳи барвақти моҳи августи соли 2017 барои чанд дақиқа аз хона берун шуд ва то ҳол бенишон аст. баъди 5 минут ами шира пухтам дар рӯи дарсхона мондам. буромадам бачаам неста. бачаама кофтам наёфтам. гуфтам ки бачаам куҷо рафта? иқа кофтам наёфтам ша. ва гуфтам ки хай майла. ҳозир мебиёям. то соатаи 12 истодам наомад. аз он лаҳза сахтии рӯзгор ва ҷустуҷӯи ҳаррӯзаи фарзанд барои гулистон шурӯъ шуд. ба мақомоти интизомӣ муроҷиат кард, ӯро дар ҷустуҷӯ қарор доданд, аммо бенатиҷа. гулистон ба ҷустуҷӯи мақомот зиёд эътимод накард ва ҳама нирӯву талошашро барои пайдо кардани фарзандаш сарф мекард. 1400 дона сурат бировардам. якум рӯзи бачаам гум шудагӣ. суратҳое задам ай ҳами 46 то райони вая эсунги празем ҳами шаҳрда полис задам то аэропорта сурати бачаам рафт. баъд нашр интернета партутем. интернето да партутем. хай яду одам гуфт ки дидем дар фалон ҷо рафтем. бачаи ман не. бо чанд бор дига бо 400 дона 500 дона 1000 дона ҳамин суратҳои ман бировардагиам. гулистон тамоми минтақаҳои тоҷикистон аз хатлон то бадахшон ва аз ҳисор то суғдро дар ҷустуҷӯи фарзанд тай кард, аммо бенатиҷа. аъзои ин хонавода мегӯянд кормандони умури дохила ҳар бор ба онҳо суҳбат карда ваъдаи ҷустуҷӯ мекунанд, аммо ба назар мерасад ки дар ҷустуҷӯи фарзанди гумшудаашон талоши чашмрасе нест. хоҳиш дорам ки ҳаваё бикованду дари мара. барои чи 1,5 сол вай неста, 1,5 сол зиёд шуд. вай саг нест ку мо гум карда наёванша. мерем ба пеш мора фақат занг мезананд, мебиём ба пеш мон биё. ай дар соати модари ма ҷавоб гирифта мара мебиём мерем. фақат як савол, фақат як чиз аст. мерем ҳама дафъа ҳами хел ма тамоми ҷое ки мисол ман надида будам ай пишти додарм рафтем. ягон хабарш нест. фақат ай мо ҳами забонхат мегиранд тамом. мисли ин хонавода дар тоҷикистон даҳҳо хонаводаҳоест ки солҳои тӯлонӣ дар ҷустуҷӯи фарзанду наздикони гумшудаашон ҳастанд. аммо пурсару садотаринаш қазияи нопадид шудани малика ва сабинаи хурдсол аст ки ҳанӯз ҳам дар хотираҳои аксарият ҳастанд. бештар аз 6 соли пеш малика ва сабина араловаҳо аз ана ҳамин майдончаи бозии кӯдаконаи назди хонаашон беному нишон шуданд. бо гузашти ин ҳама солҳо волидон аз ин ду духтар ягон хату хабар надоранд ва ҷустуҷӯи мақомот ва ҳам хонаводаи малика ва сабина дар ин 6 сол бенатиҷа анҷом ёфтааст. имсол малика ва сабина ба гуфтаи наздиконашон яке 11 ва яке 10 сола шуданд. умеди хонаводаи араловаҳо барои пайдо кардани фарзандони дар 6 соли пеш гумшуда чандон қавӣ нест, аммо ҳанӯз вуҷуд доранд. вале мегӯянд мақомот дигар ҷустуҷӯи фарзандонашонро қатъ кардаанд. падар модар москва рафтад, экстрасенс 2 марта оварда. Экстрасенс поехали проверять, где сказали какие-то районы. Все этих районах экстрасенсом были, но результатов не дал.
Никакого стыда, абсолютно. дар ҳар барномаи вижаи вазорати умури дохилаи тоҷикистон эълони теъдоде аз афроди гумшуда дар кишвар нашр мешавад. соли гузаштаи 2018 ба гуфтаи мақомоти вазорати умури дохила 235 кӯдак дар тоҷикистон гум шуда мавриди ҷустуҷӯ қарор гирифтаанд. аммо соли ҷорӣ мақомоти ин ниҳод омори ноболиғони гумшуда дар кишварро расонаӣ накардаанд. мақомот мегӯянд ба фарқ аз қазияи малика ва сабина дар аксари дигар ҳолатҳо кӯдакони гумшуда пайдо мешаванд. аммо волидону пайвандони афроди гумшуда аз шеваи ҷустуҷӯи онҳо чандон қонеъ нестанд. шумо барномаи хабари радиои озодиро тамошо доред. бинои истиқоматии сохтмонаш нотамом дар маркази душанбе ҳам ба ширкати сохтмонӣ ва ҳам ба сокинонаш мушкилотро пеш овардааст. мардум аз набуди лифт, камбуди обу барқ шикоят мекунанд. намояндагони ширкати муварронаҳр бошад мегӯянд дар гузашта ба муштариён иҷозаи зиндагӣ дар биноҳои нотамомро доданд ва ба қавле ба дарди сар печиданд. алишер зарифӣ ва шодмони ятим ҳарфи ҳарду ҷонибро шуниданд. меҳринисо рустамоваи 60-солаи бемор аз табибони ёрии таъҷилӣ хиҷолат мекашад. фишораш мунтазам боло мешавад ва гоҳу ногоҳ онҳоро даъват мекунад. табибон маҷбуранд то ошиёнаи даҳум ба хонаи меҳринисо пиёда боло шаванд. ма ина худам як одам инвалид касалиям скори фақат скори духтуро ҳама имад кас кадагиян охи барои боло бромадан зуршон меямад кас кадагия. ин бинои 10 ошиёна лифт надорад ва сокинони табақаҳои боло азоб доранд. нами наверам ами усталма мегира як этаж мефром мешинам як этаж мефром мешинам наметонам. ана ӯ рӯзи душанбе ма ай соати 9 бега бромадам соати ним такам як шабам ҷа расидам. дарҳои бози ҷои лифт ва ба партобгоҳ табдил шудани ошиёнаи якум аз ташвишҳои дигари сокинони ин биност. сокинон ҳар лаҳза бим доранд беназорат мондани кӯдакон боиси фалокате мешавад. ин ду бинои навсохт дар кӯчаи маяковскии душанбе ҷойгиранд ва 3 сол боз бо вуҷуди он ки корҳои сохтмонӣ анҷом нашудааст сокинон дар он зиндагӣ доранд. сокинон мегӯянд ба ширкати моварроунаҳр ки масъули сохтмони ин биност пули хонаҳояшонро пардохт кардаанд вале ширкат то ҳол на лифт насб кардаву на обу барқро барояшон муҳайё кардааст. муроҷиат карда будем хай чанд бор пеши раиси домам рафтем гап задем ку ваъда мекунад ҳар сол ана тоқат кунед январ мешад тоқат кунед тобистонда мешад анам хеле карда то ҳозира ваъда карди шуда. сохтмони биноро ширкати моварроунаҳр соли 2008 шурӯъ карда қарор буд соли 2012 онро супорад. масъулони ширкати моварроунаҳр мегӯянд ширкат биноҳои нимсохтро бо пули худи сокинон анҷом медиҳад. сабаби таъхири насби лифт дар ин биноро ҳам аз ширкат қарздор будани аксари сокинон медонанд. дар ҳақиқат лифт як тиш мо ворда часпондагем аз сабаби ки маблағ мо ҳама фирма ҳама ҷамъияте ки мо фирма лифта харидорӣ намудем $9000 қарзор ҳастем. дар ҳамин сабаби ки саҳмгузорон маблағи саҳмгузоришро намеспоранд ҳамин соб мо ҳама лифта оварда васл карда наметавонем я лифташро оварда васл намудем. лекин баъзи шароитҳое ҳастад ки каму камбудӣ дорем дар ҳақиқат аз сабаби ки халқ зиндагӣ мекунад мо кори сохтмона пурра кор карда наметавонем. як ҷой кор мекунем дигар ҷошро мешкананд дигар ҷошро кор мекунам дигар ҷошро мешкананд. ҳамин сабаб сохтмон тӯл кашида истодааст. масъулони ширкат мегӯянд 2 маротиба мақомот онҳоро барои зиндагӣ кардани сокинон дар бинои насупорда ҷарима ҳам кардаанд. надоштани лифт ё кор накардани он танҳо мушкили сокинони ин биноҳо нест. як мушоҳидаи мо ҳам нишон дод сокинони чанд бинои навсохту ҳатто сохти овони шӯравӣ ҳам лифт надоранд. мисли ин бино ки чанд насл дар он белифт ба воя расидааст. бо ин матлаб ва бо он ки мушкили сокинон ҳал шавад барномаи имрӯзро бинандагони азиз анҷом медиҳем. шумо то нашри навбатии барномаи хабарӣ дар ҳафтаи нав имкон доред навору гузоришҳои ҷолибро аз озодӣ видео канали мо дар ютуб тамошо кунед. хабарҳои тоза дар вебсайти радиои озодӣ дастрас хоҳанд буд. ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ радиои озодӣ саҳифаҳои худро дорад. бароятон истироҳати хуб мехоҳем ва то мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав худо нигаҳдор.